Салом дӯстон, дар ин видео бо барномаи IPv пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. Ва барои пул кор кардан заработата зер мекунем ва модда задани пайдо мешавад. Чӣ кор кардан дакора. Инҷа нависагаи ки подписаться на канал, сделать скриншот. Подписаться на мени телеграм канал да ва скриншот рӯй мекунӣ ва 59 копейк пул кор мекунӣ. Ва мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. Тарзи дигари пулкоркунӣ бошад заработок через соцсети, яъне пулкоркунӣ бо воситаи Одноклассник, Контакт, Фейсбук, Инстаграм. Ва мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. Тарзи дигари пулкоркунӣ бошад дар сабшени шумо, дар электронни поштаи шумо сабшене меояд ва сабшенро мекушоед ва пул кор мекунед. ва барои пулотона гирифтан вивестиро зер мекунед ва дар инҷо нишон медиҳад, ки шумо дар кадом кашлокҳо метавонед пулотона бигиред. Ва дар инҷа ина кашлокҳоро нишон додааст. 3 рубл ки кор карда шумо метавонед пулотона бигиред. Кашлоки Webmoney, YouMoney, Kiwi, Perfect Money, ва инҷа Мегафон, Билайн, МТС, Теле2, Йота симкартҳои российскияё. Агар шумо дар Россия бошед, метавонед ба ҳамин симкартҳо пулотона бигиред. Ва дар Payer бошад 10 рубл кор карда баъд метавонед пулотона бигиред. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.